рости якчанд вақт пеш мо китоби Ҷорҷ Майс нависандаи англис дафтарчи сабоиро хонда ба идмом расондем ва вақте ки китобро ман мехонам ба фикри ман ин яке аз корҳое аст ки бояд мақсади он китоб фаҳмонда дода шавад. Мақсади он китоб бояд ба ҳама фаҳмондадиҳӣ карда шавад. Чун касе ки хонда наметавонад хулосаи гапро аз ин ҷо метавонад омӯзонад. خلاصه کتابی دفترچ است باید تو رو واخوردن با زبان تاجیکی یکی از کتاب‌های میباشد که در دوره ما خدا با هم проклятие си намехоже да падне зад. одамон гузаштан гап зада намешуд. китобе дар бораи як духтарак Луи Кларк меравад ки дар ин ҷо дар он ҷо як гӯем неудачная девушка дар ин ҷо дар он ҷо кор мекунад ва зиндагии ӯро як соҳибкоре ки аллакай аз по афтодааст зиндагии вайро иваз мекунад, нигоҳи вайро ба дунё дигар мекунад. соҳибкор дар вақтҳои пеш як соҳибкоре буд ки бисёр гӯем соҳибкори муваффақ буд. соҳибкоре буд ки ягон конкурент бо ӯ ҳам баробар шуда наметавонист. вақте ки вай аз пой меафтад, вақте ки аз пой ба маънои ине ки банкрот мешавад, як катастрофае мешавад ки вай раҳ гашта наметавонад, паралич мешавад, фақат дар кресло мешинад. баъд дар ҳамин замон ба ин соҳибкор инсоне даркор мешавад ки ба ӯ хӯронад, пӯшонад, хулоса агар 24 соат қатъи ҳамон бошад. баъд дар ҳамин ҳолат Луи Кларк бекор мемонад ва баъд аз собеседование ки мегузарад дар хонаи ҳамин соҳибкор, вайро ба кор қабул мекунанд ва аз ҳамин рӯз зиндагии Луи Кларк умуман иваз мешавад. То дараҷае иваз мешавад ки вай то ҳатто бо роҳбарияти худ ошиқ мешавад. хулоса ин фаҳмиши ман ҳар касе ки вақти китобро мехонад хулоса ҳар гуна мебарорад. хулосаи ман аз ин китоб чунин буд ки соҳибкор номаш як дақиқа ман номашро рости аз хотир баровардам. дафтарчи сабой як дақиқа номи китоб خلاصه وقتی که نامی صاحبکار با یادم زد من با شما میگویم راستی ویدیویی که من میکنم فقط برای فهماندهی است، به یگان مونتاژ است. از همین لحاظ یگان خطایی باشد بخش میپرسیم. و لوی کلارک دخترکی که با کار سر میکنه در خانه این صاحبکار، ترینر، نامش فامیلیش ترینر است، ویل ترینر. با یادم زد نامی صاحبکار ویل ترینر بود، در انگلیا کار میکرده است. خلاصه من از این چی است؟ مثلا خلاصه یکمی که من برآوردم، دخترک یگان استاژ نداشت برای نگاه بین کردنی آدم اینوالید، ولی حرکت کرد، آموخت، کار کرد، از زندگی دل مونده نشد، کار کرد. خلاصه این یک موتیواسیون در حیات ما میشه. وقتی که ما یگانجا کار میکنیم نشد، راهبریت نقض نبود. وقتی که شما این کتاب رو میخونید میدونید که راهبری لوی کلارک
اوро дар аввал дӯст намедошт, вале баъдтар одат мекунанд. баъдтар ба якдигар одат мекунанд. хулосаи ду чӣ буд? Хулосаи ду тоқатпазирии ҳамин духтар аст, ки дар чӣ рӯзҳо тоқат мекунад. хулосаи се, вақте ки оилаводаи уил тренер, ҳамин соҳибкор, ӯро ба Шветсия равон кардан мешавад. Дар он Шветсия як ҷое будааст, ки одамо ба худкушӣ даст мезаданд. вақте ки духтарак медонад, ки тренер ба худкушӣ даст задани аст, дилмонда мешавад ва мегӯяд, ки барои чӣ ман худро фиреб диҳам. Масалан, ман кор мекунам, пас аз як ҳафта вай рафта худро худкушӣ мекунад, кори ман беҳуда меравад. Тозакории вай дар ҳамин аст, ки вай медонад барои чӣ кор кунад ва корашро бисёр дӯст медорад ва қадри кори худро медонад. ва аз ҳама чизе, ки дар ин китоб ман ёфтам, мардигарӣ ба фикри шахсии ман чӣ аст. Масалан, уил тренер пас аз оне ки марди соҳибкор буд, марди муваффақ буд, худ ҳама кор аз дасташ меомад. баъд аз по афтидан, баъд аз ба садама дучор шудан, вай ҳатто тайёр буд ба худкушӣ. Барои чӣ? Барои он ки намехост касе ӯро масалан нигоҳубин кунад, намехост ки дарди сари як касе шавад. вақте ки дӯст доштааш, ҳамин духтарак вақте ки дӯст доштааш ҳамин қадар илтиҷо мекунад, ки худкушӣ накун, вале ӯ мекунад. Барои чӣ? Барои мард будан, барое ки намехост ки муҳтоҷи зан бошад. акун мақсади ман чи аст? Худкушӣ ҳаром аст, ҳеҷ кас бояд худкушӣ накунад. Масалан дар комментария ман нашавад, ки ту мардуман ба худкушӣ даъват кардеси, ба худкушӣ даъват намекунанд. Ҳеҷ гоҳ бояд ҳеҷ кас худкушӣ накунад, чун худкушӣ аз ҷиҳати ислом ҳаром аст. ва мақсади ман чи аст? Мақсаде ки ман мисол гуфтанӣ ҳастам, вай муҳтоҷи духтараке нашуд, муҳтоҷи инсоне шуда намехост ҳамин соҳибкор, ва аз ҳамин сабаб худкушӣ кардааст. муқоиса ба замони имрӯза мекунем, чун ҳастанд, масалан ҳастем, ягон писаракро мо пас намезанем, ҳастем мисол оилаҳое ки мисол ба зан муҳтоҷият доранд. Масалан мехоҳанд, ки заношон хонаводарро масалан аз ҳама чиз таъмин кунанд. ба ҳамон мақсад, ҳамин ҷиҳат ба ман лозим шуд, ки ба ман маъқул шуд, ки писарак муҳтоҷи духтар нашуд. ва ҷое ки бисёр ба ман писанд омад, ин коре ки дар хонаи уил тренер вақте ки ин духтарак кор мекунад, кори ин қадр карда мешавад. вақте ки соҳибкор, вақте ки уил тренер аз олам чашм мепӯшад, дар шоти ин духтарак як маблағи муайяне мегузорад, ки ӯ зиндагии худро иваз карда метавонад. аз ҳамин сабаб ба ман ин китоб беҳад маъқул шуд, беҳад ба ман писанд омад. ва чӣ гуфтаниям, ба ҳар як инсонҳое ки, ба ҳар як духтарое ки дилмонда шудан аз ҳаёт, масалан аз кори худ ронда шудан, мисол бихонанд, як дар ҳаёт як чӣ меомӯзанд ва як мотиватсияи худро мегиранд аз ин. ва ин китоб дар встречи с тобой яке аз китобҳои бестселлер, пурхаридортарин дар дунё ба фикрам соли гузашта буд. аз ҳамин ҷиҳат, аз ҳамин сабаб тавсия дода мешавад ба ҳама ошиқ духтарон. ошиқам набошед, хонед, беҳад китоби нағз аст то охираш. ва дар амони худо ҳофиз. ва касоне ки китобҳои хонданд шавқовар аст, дар комментария нависед, то мо ҳам бихонем ва хулосаҳои худро ва фикрҳои худро бигӯем. боқӣ дар амони Аллоҳ. рамазон муборак бошад.